Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рекунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинои мо бо хабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ аст баъдрон Chevrolet Lacetti аст ки соли барояшаш 2012 сола ки бензини холия мегад соҳибшон. Абиё мотораш мегад 1.6 инжектора, коробкаш механика, мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин мегад 4 таблонаи 80% зимния мегад, магнитофон дорад, 1 сола ҳуҷҷат, центра замок, мошин мегад корейская, 4 та диска, салон тоза, магнитофон, родной краска, мошин мегад 100%. Мошин дар Россия, баъдон дар Москва қарор дорад. Нархаш 285,000 рубл ки боз мегад савдо ва муомила мекунем аз 285,000 рубл, яъне ки савдош дар назди капоти мошин. Вариантҳои алиши ҳам аст. Мегад ягон хетчбек сидане ки дар Тоҷикистон бошад, мегад алиш мекунем. Ягон хетчбек сиданои соз бошад, мегад вариантҳои алиши ҳам дорад. дар рақамошон имо ба сабаб пайваст дорад. Кадом метавонед ки мехоҳед ки алиш мекунед, маърамат метавонед ки дигар маълумотша гирен. срочно мегад Тоҷикистон мера, мегад ки мефурӯшем ё ки алиш мекунем, мегад соҳибшон маълумот дигар маълумотша аз соҳибшон гирен. WhatsApp имо пайваст доранд. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед, то охираш тамошо кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ВАЗ 21098 ки мошини молодёж нест. соли барояшаш 2004 сола мегад соҳибшон. бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 1.6 литри простой, коробка механика, мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 таблонаи пачка мегад, 4 та дискаҳои худаш, лабҳоиш мегад ягон кам буда, маҷош мегад 100%, ягон сарапи надорад. дӯстони азиз, мошин мегад ки ҷои датчики бензинша нишон метиҳад, мегад ки кор мекунад, старт стопа мегад, фарои ксенен, бензин газ ҳардаш 100% кор мекунад, салон тоза, магнитофон, мошин мегад хай ҳуҷҷатош бучидагар ҳуҷҷат мекунем, мегад ки ҳамаҷош 100%. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 20,000 сомония ки боз мегад муомила мекунем дар назди капоти мошин. бисёр не камтар моне ки савдо мешавад. дӯстон, ба кадоми шумо хеле мошинча дар кор боша, маълумот метавонед ки дар рақамҳои поёмда занг занед, бештар маълумотша гирем. аз шумо хоҳиш мемонад ки лайка фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имотон подлиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Opel Astra F аст ки дар кузови Хетчбек свети сафедаш. соли барояшаш 1996 сола мегад ки бензин аст, ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 1.6 литри простой, коробка механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин мегад 4 таблонаи 80%, 4 та диска, салон тоза, родной краска сафед. мошин мегад моторша нав, вагони задагӣ мегад, мошина моторша нав кардагӣ мегад, ягон чашкаош, ягон ҷош варид задагӣ умар надорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 31,000 сомония ки боз мегад савдо ва муомила мекунем дар назди капоти мошин. беҳуда занг назанед, мегад ба телефон савдо намешавад, фақат савдош дар назди капоти мошин бардорон. маълумот дигар маълумотша гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Mercedes Benz C-класса ки сечкаи простой. соли барояшаш 1995 сола ки бензини холия мегад соҳибшон. абиё мотораш 1.8 литра, коробкаш автомата, мошин мегад дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин мегад 4 та диска дорад, 4 та балонаи нормални простой мегад, салоншам тоза, яъне ки родной краска. мошин дар ҳолати кория мегад, срочно бо нархи арзон мефурӯшем. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 34,000 сомония ки барадорон боз арзон ва муомилаи хуб мекунем, мегад соҳибшон. ба шумо ки маъқул ки бошад, маълумот дигар маълумотша аз рақамошон гирен, боз савдо мекунем, фақат одамони харидор бошад, мегад соҳибшон. маълумот дигар маълумотша аз рақамҳои поёмда гирем.
Мошини фуруши навбати аст баъдро ваз 2107 молодёж наста ки соли барои 6998 сола ки бензин газ мега ҳардаш кор мекунад авио мотораш 1.6 литри простой. Коробка механикаи баъдро мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балонаи 1.670 мега ҳастад, 4 та дискаҳои худаш, раднои краска, салон тоза, магнитофон, номеро транзит, хадавоишам миёна мега хай страшна сундар кура мега дига маълумотои пурра мега ба телефон савдо намешавад. мошина бин аввал бин мега ба савдо мекунем. мошин дар ноҳияи Конибодом айни ҳол нархаш 10,000 сомон. Яке дӯстон чӣ хеле гуфтум дар назди капоти мошин боз муомила мекунанд. марҳамат. мошини фуруши навбати аст баъдро Mercedes Benz C класса ки сечкай полни худ мега объёми кадагам соҳибшон ки раднои краска соли барои 6994 сола ки бензини холия мега объём мотораш 2 литр, коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошина мега ҳамаҷош покиза мега ҳамаша объёми кадагам ягум ҷош прасори ҳамаҷош полни худ объёмия. як сола ҳуҷҷат мега дорад. 4 та дискаҳои рамашка, 4 та балонаи нава мега моторашам 100%. мошин мега ягум рас худ дар фақат мегири ҳай мекунем. айни ҳол дар шаҳри Вахдат қарор дорад. нархаш 43000 сомония ки боз мекунад муомила ва савдои хуб мекунем дар назди капоти мошин бардорон. мошин автоматаи коробкаш мошин мегӯяд 100%, яъне ки классикаи объёмния. ва каломи шумо ки маъқул бошад марҳамат рақамошон аст, метавонед ки пурра карда дигар маълумотша гирен. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед ва силикаи навори моро дар ватсаби мо подлиса кунед. мошини фуруши навбати аст баъдро инам Mercedes Benz C класса ки сечкай классик соли барои 6995 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад мегад соҳибшон. хоб объём мотораш 1.8 литр баъдро коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. рости баъдро мошин беҳади бад маълумотош бисёре ки 4 та электропакет дора мега кондитсионер дорад кор мекунад. балонош мега 100% нав астай, салон мега тоза астай, мошин мега ягом расход дорад. 9 моҳи дига танировка, 9 моҳи дига ҳуҷҷат, яъне ки нам хали дурст гап Дустони Азиз маълумотош хело бисёрае. кадоми то мехара мега срочна мефурӯша мега сумда кунед. мошин дар ноҳияи Абдураҳмони ҷомеъ қарор дорад. нархаш 50000 сомония ки дӯстон боз арзон ва муомила мекунем мега соҳибшон. вариантҳои алиши аст. тоқа ба Corolla мега ёки Camry мега алиш мекунем, болоиш сум метиҳем. дар ин рақамошам имо ба асад пайваст дорад. фақат одамони харидори алиш мекардагӣ метавонед ки дигар маълумотша аз рақамошон гирем. мошини фуруши навбати мо аст дӯстони азиз Opel Astra F ки дар кузуфи караван свети сав соли барои 6996 сола ки бензин газ мегад ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простой, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи мошин мега сайстанаш тоза мегад, раднои краска, салоншам тоза, магнитофон, балоношам соза мега 1.670. мошин мега 100% фақат мегири ҳай мекунӣ. хай бинед ки састияниҳош дар сурат хеле тоза бардор мумкина айпешам ҳамин хел буршахай бо рафта мебинед. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 28500 сомония. боз мега камтар дига муомила мекунем дар назди капоти мошин. марҳамат дига маълумотша гирен. шумо агарам хали мошини фуруши хона, замин, квартира ягон техника гов мол ягон чи барои фурӯхтан дошта бошед, маълумотои пурра қатъи суратош дар ватсаби мо рӯй кунед, фурӯшда мемонем. мошини фуруши аст баъдро Daewoo Nexia аст ки свети сафедаш соли барои 6997 сола мегад соҳибшон. бензин газ мега ҳардаш кор мекунад. объём мотораш 1.6 литри простой, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 та балонаи соза мега сайстанаш хуба мегад, раднои краска, салоншам нармай дӯстони азиз, яъне ки маълумотош хело кам аст. нашод ҳуҷҷат чизо ягон маълумот нест, аз худашон мегирем. хоб мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 13500 сомония ки боз мегад савдо ҳам мешавад дар назди капоти мошин. мошина мега надида мега аз пеш, яъне ки бинед ба савдо кунем. мошина як аз пеш надидем мегад савдо накунем бардорон. дар территорияи Душанбе тарафи Хисор амуш бардор мошин карочи метавонед ки дигар маълумотша аз рақамошон гирен ва ҳамин силикаи навори моро дар ватсап имотон агар имконият дошта бошед подлиста кунед. хела кори хуб мешавад. чӣ мошине ки дар кор нависед албатта ҷудо карда пешкаштон мекунем.
мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон бояд тайга аст Opel Astra F аст ки дар кузуфи караван соли барои 1997 сола мегад каравана бензин газ ҳардаш аст объем мотораш 1.8 литр коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мошин мегад кондитсионер дорад кондитсионераш кор мекунад мегад 10 моҳига ҳуҷҷат дорад балонош мегад нав аст 4 дискаҳои худаш центра замок инам хеле электро пакета чизам хелам дошта бардор намедонам ай люк бошо ки ай салон бошо ай киҷо бошам хеле дора мегад соҳибшон маълумоташон нопураст аккумуляташам навай мегад фақат мега наружка як краска мекини баъд зури бад мешава хадавоям кадага мега мошин мега 100% ягон расход надорад ки мотори мошин мега нав кадагия дигар маълумоти пураша ки нафаҳмиден аз соҳибашон бо занг зада мегирем мошин дар территорияи Душанбе айни ҳол нархаш 27000 сомония ки боз мега камтар дигар савдо ҳам мешавад маълумоти пура дар рақамои пурда марамат занг зани хитон бо гирем мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон Opel Vectra B аст ки яъне Opel дути соли барои 1996 сола ки бензин газ ҳардуш кор мекунад объем мотор мега 1.6 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад мошин мега 6 моҳига ҳуҷҷат дорад 4 балонои 50% мега ровна 4 дискаҳои рамашка салон тоза раднои краска магнитофон хадавои ҳамаш кор мекунад мошин мега сабаби фурӯхтан мега мошини автомат яъне ки Opel дар кора мега Opel автомат яъне ки ҳамин хелкати алишам мекунем ҳамин хел мега дар кора ба хотир мега мошина мефурӯша мега мошин мега 100% дар шаҳри Хучанди Бостони қарор дорад нархаш 25000 сомония ки бардорам боз савдо ва муомила мекунем мега Opel автомат боша мега алиш мекунем кадоми сумкати мехарам мега арзонтар метием мега хай бо дигар маълумот аз рақамошон гирем мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон тайга аст Daewoo Nexia аст ки намхали свети сархаки раднои соли барои 1996 сол аст бензин газ мега ҳардаш кор мекунад объем мотораш 1.6 литри простой коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега 11 моҳига ҳуҷҷат дорад мошина мега нав мотор кадагем хадавои кадаги аст мошин мега 4 балонои соза мега нормалния соҳибш мега хадавои салон тоза магнитофон ҳамаш мега 100% срочно мега бо нархи арзон мефурӯшем мошин дар шаҳри Вахдат айни ҳол нархаш 9000 сомония ки бардорам боз камтар дига савдо дар назди капоти мошин мекунам ба кадоми шумо ки маъқул бошад рақамошон мондага аст метавонед ки пура када гирем аз шумо хоҳиш дорам ки беҳуда занг назанам фақат одамони харидор яъне ки 9000 сомония муомила дорад марамат дигар маълумотро гирен шумо агарам хали мошини фурӯшии хона замин квартира ягон чи барои реклама дошта боше метавонед ки маълумоти пураша қатъи суратҳои оригинал дар номерои WhatsApp меборӣ кунен фурӯш дар реклама дорем ин буд 12 мошини фурӯшӣ то видеои оянда